модаре фарзанди яксолаашро дар оғӯш гирифта назди донишманде ҳозир шуд ва аз вай савол кард: ай донишманд, ки фарзандамро чӣ гуна бояд тарбият намоям? донишманд ба фарзанд нигоҳ карда гуфт: фарзандатон чанд сола аст? модар гуфт: фарзандам 1 сола аст. донишманд изҳори таассуф намуда гуфт: шумо 12 моҳ дар мавриди тарбияти ин фарзанд бепарвоӣ кардаед. кош аз рӯзи таваллуди ин кӯдак ба фикри тарбият мебудед ва аз ман мепурсидед ки чӣ кор бояд кард. он чизеро ки дини мубини ислом ба мо таълим медиҳад ин аст ки ҳатто пеш аз таваллуд шудани кӯдак дар фикри тарбияти ӯ бояд бошем.